ин одам тамоман тарсро намедонист чи аст. Он чунон бо ҷуръат буд ки дар ҳаво дар рӯи банд қадам мезад ва корашро бениҳоят хуб иҷро мекард. Вале имрӯз воқеаи ғайриоддие рӯй медиҳад ки аз канда шудани троси ӯ сар мешавад. Ин мард ки Филипп ном дошт, идора кардани худро аз даст дода ба ларза медарояд ва ҳама гумон мекарданд ки меафтад. Ин ролик дар асоси воқеаи ҳақиқӣ ба навор гирифта шудааст. Филипп аз хурдӣ ба ин чиз шавқ пайдо мекунад ва тасмим мегирад ки ҳамин роҳро интихоб карда дар рӯи банд роҳ гаштанро омӯзад. ӯ ҳамеша машқ мекард ва дар байн аллакай 10 сол мегузарад. Аз сабаби дуруст наомӯхтанаш Филипп пайдарпай захмӣ мешуд. Барои нақсар омӯхтан ба Руди муроҷиат мекунад. Дар ин ҷо бениҳоят хуб иҷро карда истодааст, аммо дар вақти охир худашро идора карда наметавонад. Ҳарчанд ки ӯ хуб иҷро карда натавонист, аммо таслим намешавад. ӯ ҳатто мақсад гузошт ки дар болои калисое ки дар Париж буд роҳ равад. Бегӯӣ ҳамон шаб онҳо ба ҳамон ҷо ворид гашта дар он ҷо трос кашиданд. Ҳамин ки равшан шуд, Филипп ба ҳунарнамоӣ кардан оғоз кард. Ин дафъа иродаш хеле қавӣ шуда буд ва албатта ин намоишаш бо муваффақият гузашт ва дар ҳамин ҷо як духтар бо номи Эни ба ӯ дил мебандад. Дере нагузашта Филипп нақшаи дуюмашро кашид. ӯ нақша кашид ки дар болои биноҳои дугунӣ ки дар Ню Йорк буда роҳ гардад. Филипп Эниро бо худ гирифта ба роҳ баромад. ӯ дар бораи манора ҳама чизро омӯхтан гирифт. ҳама чиз хуб пеш мерафт ва корашро оғоз карданӣ буд ки пояш захмӣ мешавад ва ба ҳама ин нигоҳ накарда ӯ таслим нашуд ва ҳама корашро мувофиқи нақша пеш мебурд. ҳамин бегоҳ Филипп ба манора баромад ва ба бастани трос оғоз кард. аз сабаби вазбин буданаш трос канда шуд ва ба поён афтодан гирифт. онҳо хеле азоб карданд, зеро ин трос ба суръат афтодан мегирифт, вале Филипп коре карда онро баст. ин корашон барои онҳо хеле душвор буд, аммо онҳоро зарур буд ки тросро хеле бехатар ва хеле мустаҳкам маҳкам кунанд. баъди талошҳо ва заҳматҳои зиёд онҳо кори тросро тамом карданд. вақте ки офтоб мебаромад, Филипп мехост ки намоишашро оғоз кунад. қадамҳои аввалинро хуб мегузошт. болои трос холӣ буд ва ягон таҷҳизоти бехатарие гузошта нашуда буд. вай пеш рафтан мегирифт ва тарсе дар сари ӯ вуҷуд надошт. ҳатто ӯ табассум ҳам мекард. Филипп қадам задан мегирифт. тамошобинони зиёде ҷамъ шуданд ва Эни ҳамаро таваҷҷӯҳашро ба сӯи ин ҷалб мекард. дӯстонаш ки дар боло ҳамроҳи ӯ буданд ҳатто ба ҳаяҷон омада буданд. тамошобиноне ки дар поён ҷамъ шуда буданд ҳама ӯро дастгирӣ мекарданд. Филипп аз ин тараф ба тарафи дигар гузашт, аммо бо ин қаноатманд нашуд ва дубора боз баргашт. кораш хеле хуб пеш мерафт. дар болои банд чанд муддат рост истод ва ба зону ҳам нишаст ҳатто, то ки ба дӯстон ва тамошобинонаш миннатдорӣ баён кунад. полис ба болои бом омада дӯстиро дастгир мекунад ва аз Филипп дархост мекунад ки баргардад, аммо Филипп ба инҳо нигоҳ накарда қадам мезад. роҳ мегашту роҳ мегашт ва вақте ба полис наздик мешавад, аз роҳаш боз бармегардад ва ба мобайн рафта дар он ҷо боз месад. мобайн ҷое буд ки Филипп аз он ҷо хуб намудор мешуд ба ҳама тараф. ин орзуе буд ки Филипп барояш меҳнати зиёд кардааст. ҳамаи ин қадар тамошобин ва ҳамаи ин қадар ҳаракатҳо ҳадафи асосии Филипп буд ва Филипп дар охир ба ҳамаи ин ҳадафҳояш расид. Филипп аз ҷояш бархест ки ҳаракат кунад, аммо биноро кайҳо полисҳо иҳота карда буданд. Филипп ҳатто дар болои трос рақси лотинӣ мекард, то ки тамошобинонашро саргарм кунад. умуман ӯ амалҳои ғайриоддӣ зиёде мекунад ки ҳамаро ба ҳайрат меоварад ва аз ин полис ба хашм меояд. ӯ аз ин муваффақияти худ мехост лаззат барад. Филипп дар баландии 500 метр қарор дошт. худашро ором карда дар рӯи ресмон хоб мекард. ба осмони кабуд нигоҳ карда дасташро мебардорад. гӯё ба чизе ишора карда чизе гуфтан мехост. аз тарафи дигар ногаҳон паррандае меомад ки чашмаш сурх буд ва ба Филипп менигарист. Филипп ин паррандаро дида хатарро ҳис кард ва аз ҷояш бархеста ба тарафи манора ҳаракат кард. ҳама нигарон буданд ва дар ҳамин вақте ки Филипп ҳаракат мекунад, трос канда мешавад ва Филипп идораи худро аз даст медиҳад. Филипп ба ларза даромада буд ки тамошобинонро ба воҳима овард. вай пайваста меларзид. Филипп ҳанӯз ҳам наафтида хеле устувор буд ва полис ба болои сари ӯ як чархболе мефиристад ки ин ба рӯҳияи Филипп зарба мезанад. албатта асбои Филипп хунравӣ сар кард ва ӯ хунравиро нигоҳ дошта асабашро ором мекард. Филипп худаш намедонист ки чӣ кор карда истодааст. чӯбашро ба китфаш гузошта, як дасташро сар медиҳад ва ба пеш ҳаракат мекунад. то се қадами охир мондан ҳама чиз хуб пеш мерафт, аммо боз ба ларзиш кардан оғоз кард. трос ҳам ки қариб канда шуда истода буд. ҳама метарсиданд ва дасташонро ба Филипп дароз мекарданд, аммо Филипп ҳама ҳушашро ба худаш гирифта боз табассум мекард. дар ҷояш истода чӯби дастбудаашро ба тарафи полис мепартояд. ниҳоят ӯ имтиҳони худро
филипро бо ин қадар сахтиҳо гузашт. эне ки дуздухтари ӯ буд бо ӯ хело фахр мекард ва ҳамин тавр филипро полис гирифта мебарад. ин филм аз рӯи воқеаи асосӣ барои нафароне ки дар пайи орзуи худ ҳастанд ба навор гирифта шудааст. агар шумо дар пайи орзуҳои худ иродаи қавӣ дошта бошед, албатта ки муваффақ хоҳед шуд. агар видео ба шумо писанд омада бошад, пас лайк монед ва ҳатман фикротона дар бораи видео дар комментария нависед. дар канал подписатсия кунед то ки ҳамин хел видеороликҳоро дида тавонед. хайр то видеоҳои оянда.